паҳлавони маъруфи тоҷик қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2018 хушқадам хусравов дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо ки дар шаҳри чонҷӯи Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд, барои ҳимояи унвони худ мубориза бурда ба натиҷаи назаррас даст ёфт. Шарҳи бештар дар гузориш. медали хушқадам хусравов дуюмин дастоварди мунтахаби тоҷикистон дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбои варзишӣ ва самбои размие ки рӯзҳои 8-10 ноябр дар чонҷӯи Кореяи Ҷанубӣ баргузор шуд ба шумор меравад. ин варзишгари кишвар ки қаҳрамонии ҷаҳон маҳсуб меёбад дар чемпионати ҷаҳони имсола дар вазни то 62 кило ҳунар озмуда барандаи медали биринҷӣ гардид ва бо ҷоизаи молӣ бо маблағи $1500 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мукофотонида шуд. қаблан рӯзи 9 ноябр варзишгари дигари тоҷик Сурбон Латипов дар рақобат оид ба самбои размӣ дар вазни то 62 кило бо медали биринҷӣ сарфароз гашт. дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар соли равон дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон 9 гуштингир шомил буд. аз байни онҳо 2 нафар Сурбон Латипов ва хушқадам хусравов медал гирифтанд. ёдор мешавем ки гуштингирони тоҷик соли 2018 дар мусобиқоти қаҳрамонии самбои ҷаҳон ки дар пойтахти Руминия шаҳри Бухарест доир шуд 4 медал, 1 тилло ва 3 биринҷӣ ба даст оварда буданд. дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбои варзишӣ ва самбои размӣ дар чонҷӯи Кореяи Ҷанубӣ варзишгарон аз 70 кишвар барои 27 маҷмӯи медалҳо мубориза бурданд. мунтахаби тоҷикистон бо касби 2 медали биринҷӣ ҷои 16-умро аз они худ кард. муғулистон бо касби 11 медал, 2 тилло, 1 нуқра ва 8 биринҷӣ ҷои дуюм ва мунтахаби Украина бо касби 6 медал, 2 тилло ва 4 биринҷӣ ҷои сеюмро ишғол карданд.